Ва алейкум салом, хуш омадӣ, хоҳарам, сӯзи тинҷӣ? Раҳмати калон, ссылкаи закрепить кардагиро бо намеқӣ, ки боло мебурояд. Зинда бошӣ, хоҳари ман, чо кардӣ, чӣ ҳол дорӣ? Саломатиё ҷурай, ҳама ништяка. Менамедароям, молодец. Ту хоҳараки беҳтарини, да наброи, бо ҷиқи ки боло бурояд. Где народ? Амирҷон. Куҷо даян мужик? Закариё. Марьям. Дар хона бекор. Охай, дар хона бекор ки бош, намегирӣ як овқоча ташкил кунӣ, биёй меҳмонӣ? Э вое, хоҳаре ки бемеҳруме, дар ҳами Екатеринбурги як бор акота меҳмонӣ файрод намекунӣ. Ки одамо барои чӣ? Ту хоҳари беҳтарин монӣ ку, наход талхакаф шавам. Ана омад Амирҷон, Амирҷон. Эма, ту айлабой хелку мешиносум, хит кардӣ? Ака, тинҷи, хубӣ? О, тинҷим, хубум. Ҳами киро мегум, зиндагира мегум, дар ҳами Екатеринбург як бора авқот намекунад ташкилира, ки биёем меҳмон шавем. Ба худо, унамо ки айку оилаи тоҷико дар Екатеринбург айку, апашка я таз дидагӣ. Ба худо, ҳавай чанд бор ҳамиҷо вай кард, таклиф кард, ки додарҷон, биё меҳмон шав, як видеои общественный вай мекунем. Гуфтум, мешава, апаҷон. Ба худо, ина қариб як сол шуд. Нола ним шай, поли нол не, нола нимаш. Чӣ мегӯяд? Худоҷон хоҳад, мешавад, ака. Ба худо, ки мо кӯчидем аз инҷа ба Уфа омадем. Охай, Уфа 800 километр улавиди, набуда ку Москва. Газа ман ҳам мардуми ҳамин тоҷикое ки Россия меоянд, ҳайронам ёда. Айҷа баиҷа, айҷа баиҷа кӯчидем мегӯянд, ман ҳайрон, ё чӣ хел мекӯчанд ҳар рӯз? Бовар кун, ҳамин ман аҳлан кӯчидум, Амирҷон. 2004 ҳами Екатеринбург, куҷое ки равум биём, бо ҳами Екатеринбург хона. Не, не, як моҳ мебинӣ, ки ай Москва мега эфир, бой қапа занг ки мезанӣ, мега дар ҷои дар Казанум ё ки Уфа кӯчидем ё дар ҷо. Кӣ? Привет всем, Закариё мега, привет всем. Привет всем. Ихел кара, Лена ҳаминҷай чӣ? Бача, зиндагиро хиёли Лена кардӣ, Закариё? Шурӯъ. Хуш бошӣ. Чи эфири зур омад, бедор будам, аввал телефона яш чата мезадам, су мезадам хоба. Вақти соат чӣ қадр бугӯ эфир кардем? Дер хестем, дер хоб. Амирҷон, дина бега чӣ гап буд дар эфирот? Соат чанд? Омадам, ҳамун примерада шавда чӣ гапе буд, иш ба иш задаеста буд, як касак қати кадоме ду касак. Не, не, ӯ ҷанг накарда савдан, ӯ просто чақчақ доштам. Ака, ба худо, мо аввал дар Уфа будем, баъд ай савар кати омадем Нижний Тура, омадем Уфа. Ака, ба худо, мо аввал дар Уфа будем, баъд Гуфти, Амирҷон, ки фаҳмиятно. Фаҳмият на, талха. Дардата фаҳмидам, пичино тароӣ накардӣ. Ҳам пичино одамо айлаи дунё доставка мекунанд, там як Оли бема пичино. Майрами пачақа файрод кунам, Амирҷон. Марьямчика. Братчикара файрод кунем, братчика зура. Чико фарод ки ягон одам нест дар иҷо чахчах кунем. Ин канал ҳеҷ ка намедонам хи. Ача, и кадом канал? Ман намебинам озам каналтра. Ин канал 42 ҳазора. Охи намира ҳоз ман нишонаш наметаҳам, чӣ хел бинамш амирам? Намедонам. Бубуром бубинамш. Набуро ки ҷот соза. Печенье боз пирожки мепазам, баъд ҳамаша рӯй мекунам. Эҳе, то ту рӯй мекунӣ ки зан мегирӣ, худиш тайёр мекунӣ. Як рӯз дигарам салат карда, дидам та гум шуд, бирафт қати салатеш. Не ака, мегум тои рӯй мекунӣ, худам як зан мегирам, ҳама чиро дигар тайёр мекунам, хӯрдан мегирам. Ана пачақа файрод кардам. Пачақоша наёри ҷа, ҷо ҳам созакоша биёр. Ба худо Марьям бояд даст мебардора ма утра. Чорш мекунӣ? Амирҷон, воҳ, иқа хунука, э! И ай берун ягон фарқият намекунад квартира, ба худо. Квартира кидаӣ? Ҳа? Э, нагӯй ки ҳам Марьям ранги ҳамун занаки хандинкамона. Я даста Не. хандин. Дина видео чи? Дина видеои навша дидум, лавоша я намуд бай карай ки лав лавкачаткунора издеваться карай, вақта чиса кле карай да лавош ку мемри ай ханидара лаҳзаҳои гуворо. Кораш ба Ина худо. ҳайра бита ҳаминҷа навис навис дора. Э бихе даф шав. А бардор беста голи бе бардорум. Ба худо, ба худо. Бардор ба мега. Видео накунам, канал намега. Хуш омадӣ Ё ҳам пачақ. Ё пахтапаста на канал мон, ё музикаҳо, кинои бобои Ғафору Санамза. Эй, биё хаяки Ай, звук та ҳуй ки зинакат гира. Ира биё Амирҷон биромада бо звук ша ҳуй намекунам. Мужик? Э бача звук та ҳуй ки? Ваҳ, чо кардӣ Марьямчик, братчикаи равғанӣ? Марьям? Не бо гав намезана, э. Ту нара аймуда фарқ намени? Э Марьямчик, Амирҷон? О, ака. Марьямчик омада, звёздочка нигоҳ. Номи асосиш не ки мужика. Монаш, монаш, монаш. Даша наҷа. Чо кардӣ мужик? Монаш. Чо ки соз хуб саломатӣ соз. Мужик сози братчикаи равғанӣ. Ака Амирҷон сози тенҷи саломатӣ тенҷи. Не, шатин гаштам ҳаминҷо да сармон Э кам. рави, зиндагӣ чӣ мега, ман ақли тамиз надорам, мега чӣ видео ай пеши муромад дар канал мемонам. Қанча занам ки роста мегам. Ӯ дурӯғ гуфта наметавонам. Мужик, Ҳо гӯш кестам. чо кардӣ? Меган ай ҳамун қадар одами бемаънера ҳамин ду се чор одами ба маъне хубай. Аки ба чӣ хеле мақсад фаҳмам? Ба чӣ хеле мақсад чи рӯз ҷура нуҳумай. Ида ти чӣ тема вай нафаҳмидам. Чатахон мега ки мужик обещать кара кадомера ки подаркат мекунам. Ма гуфтам мо доштам ки намекунам ин кара. Чуа? Сум надорӣ чӣ мужик? Ай гиҷо? Мужик? Мужик сум Амирҷон, надорӣ чӣ? О, ака. Амирҷон, ҳамин рӯз як О. рӯзе ҳаста ки ҳеҷ ка пул надора. Э, ин рӯз неинтересный. Ада, рости гап. Дигарро Интересный? намедонам ака. Неинтересный. Мусулмонай, ҳо, алҳамдулилло, ҳама мусулмона. Ам хеле рӯзо ҳавас надорам ман тамоман ба хилоф. Даже день рождения Италия. День рождения мегзара, ба хабар мешавам, ки день рождения гузашта. Э, день рождения рам дуруст нест. Мега ки як рӯзи маргат муборак. Хайрият, ки ман ҷашниш намегирам. Э, ман ай мужика ҷашн мегирам. Бародара. Алейкум салом. Омад. Ман намедонам. 350. Ки? Ман намефаҳмам, овози занак ай мужика я? Эй, бова, 25 ҳамун склад. А, гӯш кестам. А, овози занак ай овози сида ғавса ку. Ва алейкум салом, Марьямчик, хуш омадӣ, братчика. Биё ку, кака. Чанд пул шуд? Дасти духтӣ? Мешавам, мега 99 бор ҳисоб мекунем, ки амрӯз бояд меброяд. Идатон муборак, агане мужик хе даб шав. Ҳашт, нӯҳсаду ҳабдаҳ. Марг гузашт рафт, Марьям ирӯз нӯҳум аст. 953. Марьям, Амирҷон. Ирӯз 23 феврал. Амирҷон. Ирӯз 14 феврал аст. Ковери пушт чаби девонагӣ сохтиян, кадоми сохта. Амирҷон. Гап чақчақ кака, ман ҷо гӯш кардисам. Мегум, баннери пачақа касе сохта, зур сохта. Надидам. Дида намешавад, мебурам бо. Э, набро, бо давоҷашай ку? Я шоколад мондаги, э. Ягон видеои соз надошта бошӣ, баннер манер фоида намекунад. Актив набошад. Фоида мекунад. Ҳеҷ чӣ намекунад. Медонӣ дар кадом ҳолат? Ята шоколада гирифтан, мегам мурдем. Шоколада. Шоколада биёй, хубо мехӯрем. Бумер че мега? Худмон 2 сол шуда шоколада надидем, чия? Мега. Фақат бугу, э, Амирҷон, бугу, фақат ай даҳани ту шунавидаем. Ман фақат смайлик дар рӯи кунад мебинам. Ман барои шумо ҷура мерам, шоколади Баунти медизм, Амирҷон. Ай магазин. Бумер не, охи, баннер бугу, бумер. Э, Амирҷон. Ман ягон та гуфти ҳамон чи ки ингилис. Амирҷон. Шоколади Баунти медизм, ҷура бега ё мерси, суратша мемонам, давай. Мега, биё, ман шоколад табрик мекунам, хоҳаракон гуфта, ба худо табрик кун, ки на ҳози дар эфир не ки шоколад рӯӣ накардӣ ку, ҳеми записит кардем, ина скриншотат кардам. На, як бор табрик кун, ки ман бинам, хака хита дар иҷа тема кардисти. Э, не, не, Амирҷон, бугу, номери картама метиҳум, та бугу, чӣ хеле мега ку худиш. Не, ягон карта парташ наметавонам. Ки даҳан дора? Медонам, темаи холӣ. Ҳамин Марьяма даҳанаш набоша, гирго пош. Задний ход зади ку? Задний ход зади ку? Ай, ман қадуре нести. Мерси, дай сарат мона меги, гапа би. Ба худо, агар яка агар ҳамин Марьям шоколадҳоро рӯӣ кунам, мегирам, видео мекунам дар канал, мегӯм, ки Марьям дар ҳашти март мара подарка карда. Ба худо, ана. Гапат надорам. Даҳани холӣ. Э, зиндагӣ. Охи, ман натури мерам, бегам медизм, ята мерси медидам, ята Баунти, ята дига айди сараш моноваиш номаш чӣ буд? Сникерс. Ака, ин ҳамин Марьям медонӣ чӣ мега? Мега, 300 000 русӣ мега, мепартовон, мега, ин ҳамин шарта шабхон, ҳамин шартаро мега. Мега, ки табрик мекунам ба шарте, ки киртаи изори занакӣ мепӯшӣ, дар эфир дар дурӯғ чор Шоколад роид мекунам. Ва безорум ай ақл башари шоколад. Э, ака ту представь ки ин нав ака гарангоша ёфта бадли худаш. 300 рубл 400 рубл да мехара. О, бура 300 400 бор мерезинам. Не, мара мужик дила отказ кар, короче, Амирҷон. Ягон чи отказ накардам. Ягон чи отказ накардам. Ҳам тора ба кала нагирифтем. Ба худо қасам, агар 1 миллион рубл мусам, ман намекунам ин кора. Даже дар WhatsApp намекунам, оли YouTube майли. Мужик на 50 000 розӣ шуди на. Ин мужик ай фелеш занаке. Э, каки. Ай, бля. Амирҷон, хайрат омад, яқа бихандем. Мужик отказ рафти. Мужик дар тури отказ дарафт. Ягон чи отказ нарафтам. Омад ами се-чор кард. Бас ай ҷиян чақчақо айрӯи миллион айҷо мекунӣ. 1 миллион одами бефоидара. Яка. О. 100% кас боша, ҳамин дошта боша. Э, гӯш ки оли мужик. Мужик, гӯш ки. Э, Марьям, боло буро, ба худо, чақчақ кунем, Амирҷон гап зан. Акай Муҳаммад. Ҳамин Марьям агар чорхонага дар центри Москва подаркам кунад, мошинам бихара, бо бига биё мегиримат, паспортат метум, бе телефону бе камера дар пешам як борам тари кора кун, ба худо ман розӣ намешавам. Бе телефон, майли оли и эфир чӣ гуфтеса? Корду мега. Амирҷон, бугӯ, вақте ки ман ба дунё омадам, ман либоси занӣ наёвардам хатим, бугӯ, ҷинси мардӣ овардагиам. Э, ака. Ане белибос мебурам, занакиша намепӯшум. Сарам хориду хеле гуфтӣ. Марьям фаҳмид гама. Мега нагуфтам, агар бугӯ дар ҷош розӣ мешавам. Ба худо қасам, ман тари кора шавқ надорам. Э, биёри, биёр, охи ҷиям, биёр, ҷамъ ки, биёр шона, мон бесан чақчақ кунам. Одам набиёр меги, биё, биёр. Э, Амирҷон, нав кира гуфтум, зиндагиро гуфтум, ки хоҳара ме уҷа ссылка закрепить карага, бо наҷихи ки прямой амиҷа мебиёрата боло. Агар ин мега ҳамад мара табрик кунед, чӣ да табрик кунем? Бароям сари лич гаштантон? Не, барои чӣ мега? Ана чӣ ном дора? Ҳай, ҳаштуми март ном надора, Амирҷон. Барои ҳаштсолагишон. Аз ноболиғаи? О. Ин ноболиш таёзӣ. Ноболиш ё беболиш? Мужик, ту қай ҷинот гап задестӣ? Талхак, агар вақте ки одам боло буромаданӣ шава ку, вақте ки нишонаш чия дар боло ку, навистагиҳош инаи поёнда закрепить мешава, фаҳмидӣ? Дар рӯи экран, фаҳмида ки, талхак? Мара куҷое рафтаги воима? Ин ҳами Марьями воима охи. Мега ана диди, таъриф нагузашт. Зан агар пайдо намешуд, мардҳо пожарник намешуданд. Зан агар пайдо намешид, мард агар намебуд, занакҳои дигариш якҷо мебуромад. Ва мега пачақо садқи мо шаве, гапа бин. Э, Марьям, нигоҳ, чӣ навистай. Дар дигар рӯзо, дар ин рӯз не. Нигоҳ, чӣ навистай. Акай Муҳаммад, яке ссылка медаромадам, телефони бечораман камераша меҷиқидам, чӣ хел поли мекушам, худам намедонам. Амирҷон, як рӯз ку, як рӯз, короче, ҷиян ссылкаро мепартоя, фаҳмидӣ? Иҷура меҷиқа талқак. Уҷа сурати хичо мебина ку то охири эфира ку камераи телефона ҷиқида истода. Ссылка да чи? Фаҳмам. Телефона полный мега загрузка кардам, ба омадам. Эй, таъриф дагзашт бигира куска. Як камтар гап. Акай Муҳаммад. Марьям баннера диди, баннери пушта диди, чӣ хеле шидагиай? Амирҷон. Чокар яка. Чанд каса дар эфир мо намебинем? Дар эфир ду кас. Ссылка партои мужик ай сараш мона снап да даромадам, даромада будам. Мужик ҷура телефона парто дар эфир. Фаҳмидӣ? Амирҷон. Мужик дар эфир ҷура ссылка мепартои, Марьям меҷиқа прямой снапчат мера мебинаша мужик. Ира, хай бибинан шуха ҳамиам одама. Чаро ба ҷо мекунад? Не, хеле гуфтем зиндагӣ. Хеле гуфтем зиндагӣ бирафт телефонша перезагрузка кунӣ. Надидӣ? Нишон дод дигар эфир надорам. Штам гирён шид бо омадам камераи телефон махкам кардам. Аяка. Мегӯй нишону метан хичоно. Охи ёро мефурад ки ютуб сум кор кардане ки ба итари намешавад. То хата нишонат соҳиби сум намешавад ютуб. Охир дар эфир истодем, чӣ ҳолу зор дорӣ гӯ? Бубина мана нобудеш нуки пурра надид, ними гӯш надид. Ва мужик толи ними гӯша дидаги. Агар дар чанг ихри ку, я меҷиқата ку мешикана миёнат ба номи Худо. Ман дидам ира. Ира ман дидагиам. Ира ягон кас дидагӣ неста. Кира? Дидагишам. Марьяма. Ман дидагишам. Мардак боре ина ки дидагай ҳамира чӣ хели одамай ки мега? Ман дидам. Чӣ хели одамай? Намегӯм. Ина диди барои ки дидагӣ нестем. Ира фақат единственный одам, ира фақат единственный як одам дидагай, не ки намега ки ки дидагай. Мега ки худаш мега ки дидагай, не ки намега кия. Ман суратша дидагим намира. Суратша и дар ду ҳаёташ намемонад дар ягон ҷо. Ман ёфтам охи. Не, дига ёфтагӣ. Ака, мӯи сараш зиб зард кардагӣ, ранги хлеби сӯхтагӣ, ман намира дидагим. Не. Ҳаво, биё шар мекунем. Чанд сумӣ шар мекунем? Нишон битумад. О. Не, нишон наметум. Яке ман дидагиам. Ана диди ҷура дидагӣ нестӣ. Ака, шар намекунем, яке дидагиам. Не, ки омад? Салом, ина омад. Ҳалима. Ҳайдаралӣ. Ҳалимаҷон. Хуш омадӣ. Ҳалимаҷон, Ҳалимаҷон, хуш омадӣ. Ҳайдаралӣ, хуш омадӣ. Ҳайдаралӣ нагӯ, и Ҳалима, Ҳалима маро шинохтӣ? Увайсам сета як. Сета як. Сета душ ки айба? Ну, сета ду ами Ҳайдаралӣ аст, сета як ман. Ва, сета сеш ки айба? Ҳалима сози хуби, не як сеимш лишнее. Ба чӣ агар не сеюмиш ки лишний боша, ба дута як, сета як уже лишняя уже. И духтарака, и Ҳайдаралӣ Муминзода духтарака. Мужик я афанди нақл ки мардак бурӣ. Сета панҷ номераи мошинтай. Сета панҷ номераи мошинтай, Марьям. Дар раҳ ҳамя минитресе, хона рафтам, ҳар ду тафун банда. Ҳай ҳай бля. Анаҳа. Э, ман ира дидам, шиштагӣ нон хӯрдаса хар мебиён, оношона мехӯра ҳавая ё гӯспанд? Ки? Ҳай ҳай Али мега, чӣ мега? Ҳай ҳай бля. Ира Амирҷон, Мурат ҳай, Мурат ҳай ҳамо. Мурат легенда. Ҷурат легенда? Э, не, чорот мекунам, мебинем то ки талха палхаам накафонӣ. На, ҳамин тавхол Амирҷон, шида буд худаш. Мариам добавить чӣ кунам группада? Э, не, добавить накака. Чуа уҷа апай лолай, маю мужикай худ чор ка панҷ кас мешин, чор кас. Охи мега? Мариама набинам бо. На, ҳамин тавхолом сос шидиса. Уҷа ҳеҷ ка одами лишний нест. Байна и кия Ҳалима. талха ка добавить кардам ҳамин рӯз ман. Ҳалима сози тинҷи саломатӣ хуба. Зиндаӣ? Инаи зиндагирам добавить кардам мужик дар группа. Ҳа, как раз ан ҳамин даркор буд. Дар ҳамун ҷай, дар ҳамун группа ҳаста. Ай, ман метарсам, Мариам. Номерош Хоб нест, мебинам баъд. хирсан нашав мужик. Саҳарӣ добавить кардем. Э, зиндагӣ, ту зиқ нашав, номри касе дар кор боша меёвем. Гавдан Амирҷон. Э, пачах таби чӣ нависиста? Ошиқим мешавӣ. Ва! Онай и занакҷони ман путат кард ку Амирҷон. Хаб ки ман ошиқ Гап нашидам. нест. Ман гирехтум агани. Не, ман намерам унҷо. Хирсан нашав. Медонам, дар группа номер намеброям, медонам. Не, ман Ҳа, группаҳошо хел намедонам. намеброя, дама меброя. Я чӣ рост гуфтӣ да, мужик. Ака, амун Ҳаминҷо номеро соза. охи ҳаста. Охи номерои ман ҳастай, номерои Мариам нест тайта лично. Хайр неста, амун абдагӣ сӯза. Амун абдагӣ сӯза. Ҳамин Ҳайдаралӣ бирафт. Рост мегӯ, намеброя. Вақте занг задам, бардор, баъд мефаҳмӣ. И Ҳайдаралӣ иҷа куҷо? Иҷа ҳамунҷо, хуш омадӣ. И канали акай Муҳаммад стройка 159 Ислом Шанел. Всё Иҷа по куҷо кайфу. мега? Иҷа ҳамиҷа. Э, она Э, шова хеле карай гуфтем, рост. ба номи Худо хеле гуфтем талха ки бечора. Қасам хӯрӣ дара дрома. Ҳам меган ку ҳам зан арай ду нагирӣ да бало мезанӣ. Чӣ ба? Э, Чӣ ба охи ҳам мужик? чизкашӣ абгӯ. А, ту пагане ту домод не, ту хари. Э, не. Шарманда кардӣ. Новый О, подписчик. сайт ман. Э, Амирҷон, О, мегӯм ки бовар кунам, ам хеле ҳама ам хе иттифоқ боша, суҳбатҳои хуб кунанд, чо мекунашона? Э, я бало хелишна фама мезанашон. суҳбата. Э, ака Не, Амирҷон, я хелишна ранг ҳамун Самира меброя. Хоҳар баъд чӣ? а, рангам калағавсун. Не, Ҳамун ки куҷо шид гум гурай? Ҳалима чӣ Калит фикр дорӣ? Э, ссылка намебиёри не ки калитит метия оҷа админ ҳамунҷо боша калитит мети не ки ссылка биёрак мурдагиа дар и территория. Амирҷон, Чӣ боло нигоҳ дорӣ ки? Муминзода? Чо карди ака? ҳама зиндагӣ Чо карди хоҳар ака Муминзода? Закариё ҷиям куҷо шидӣ? Биё як калити тим. Ӯ админкара биӯзе розӣ шида ку? Чида? Ҳа, мега админ мега кира калити. Ҳамин Чӣ мега? ҳамин каналаи ҳамин каналаи шуморо нафаҳмидам. Ҳамин ака ки ака вай? Ҳо, Дина кира ака гуфтесавди? кира? Ҳамин пачақа ака гуфтесавди? Ӯ акара пачақ нафаҳмидам. Ҳо, дина худам ҳамун чикам. Шинохтам шо. Бешхи даромадам мехад. Ҳеч чиза Барои чӣ нафаҳмидам. хеле вай Ҳайдаралӣ чӣ ном дора? Амирҷони хоҳар мо номаш чия? Ҳалима. Ҳалима ном дора, ключ битен. Калид додан омада ку ба фикрам. Админ калид додӣ? Иҷа Додай ма ку. калид надорам. Добро пожаловать. Иш кияй бу? Э, Добро Ҳалима, пожаловать. ключ. Ҳалима Э, ключ каш ма метан телефон канал. дар ҷибакам доштам. Ключ метан Ҳалима канали Судайс бира видеое ки як ду соат пеш мондагим ҳамура ссылкаша биёр баъд иҷа мо давида давида. Ссылка набиёр. Мерси. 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 Мерси чӣ маъне дора? Мерседесе ки ҳай мекунан авая мега. Не, Чӣ яр мефаҳмӣ ҳамун ту? шоколада мехӯриш ҳамура мега. Чӣ хела шиде дар ғарибӣ сафед ё чёрный мега. Кал шидем дар ғарибӣ. Мардак боре камеротона як гирён кине мувофиқи талаб. Аз Э, камера не. ма гирон мешавад, телефон дар ҷора вообще дар Амирҷон ҷибакам гирён доштам. кун камерата. Э, не, ма камера гирён кунам эфир месӯза. Меня зовут Асли мега. Тебя зовут не Асли, тебя зовут, по-моему, Муниса. Ана хеле Мегум говори. бира э ки ами Ҳалимаро ключ додем ё не? О, калид додагим. Калидаш дода бошем бира канали Судай сетаяк айку. Ай сообщество ай ҳамин канал. Ай кадом канале мере ҳамун сообщество шаби? Ҳамун канали Судайсаш будро. Увайс не Судайс Ман ҳамҷа мекунам. видеои охирон ма биги ссылкаша биёр ҳаминҷа. Дар Амирҷон чат ку як партофта камерата меги. гирён ку мардак бурем. Э сар ма кал кадам мегум ака. Асли из Швеция. Ваҳ, ич мега. Ма тогда ай Бангладеш, ма Бангладеш. Э, знаешь, Не, э, да? Ай, ай гӯш ки ки ам тоҷикаи медонам и ам кияй. Ай куҷо ҳаст нести хуш омадӣ. Катагиру миллион. Э, мужик. ҳамура бугу. Рафта вай набуд. Пачақ ссылка партом. Ссылкаи чира? Э, Рафта биёре, она кадом шоу бара ҳами ят та мегум набиёре, диюмат мебиёрем, биёрен, ҳамат биёрен ссылка. биёр ҷа. Ҳай ҳай ля. Ҳоз ман меёрам. Ҳай. Ҳоз ба дастон холӣ шава. Э, дастои ту по жизни занятай. Бовар ку ё Амирҷон? гуфтам ё Э ака. Э, Амирҷон, Ами мужик ҳам мегум хамир дора чӣ дора ҳар рӯз мега дастом занятай. ҳами дастош қати чӣ коре мекунад? Хамир дастон мешӯрад. қати ка амро медонед. Куҷо мепурсед? Ака гӯй илоҷ нест. Чира ина меёрам оли. Ман ҳами як чиз намефаҳмам. Чӣ ба навистагиҳои ҳами зиндагӣ дар ҳамон боло закрепить мешава, Амирҷон? Намедонам ма тариқ шавқ. Я здесь впервые мега никого не знаю. Э, ты Ай, дар ки дар кори? Никого не знаешь. Ты здесь впервые, я у тебя давно уже. Моя твоя очень хорошо понимает, да? Все, окей, Это Google. Я, Вообще я знаю, ты молодец. люби. Чизе гуфтӣ? Бабушки вообще молодец. Ага, тут Ниса директор Ютуба. Майли хуш омадӣ кака. Ира биҳӣ мега хай. Дорем подки. Э, ма тра нагуфтам ки ссылкаи канали хита биёр. Ай мара биёр гуфтам. Бра, ай мара биёр ки тез даб мегира ключта. Ҳалима? Блогери Ютуб. Ма медонам. Чия? Ҳама каса дӯстони азиз хуш омадем. Ай ҳамат миннатдорум. Заказ дорум Қумри Нисоҷон. Ҳо, заказҳоро бин, шоколадҳоро роӣ ки мурдагии пачақ. Инам хеле Оли бе, оли бенам хеле нигоҳ Амирҷон дидӣ? Хеле пачақ мачақ надидӣ. Ранги баклажкаи чи, ранги бутылкаи горилла ворӣ мехӯри буд мекунӣ ку ба пачақ шуд. Ина горилла задай дига ховай Марьям. Судайсша немега. Худо зад ҷура точно и Закариё мешиносаша мега асли привет. Э, канали Увайс дори охи? Манам сообщество Увайс будро, охирон видеоиро ман сообщество кардагим. Охирон Видеои сообщество мана, дар ҳа? канали Увайс. Видеои мана сообщество кардагим. Э, Не, не, ай хидма. Ки лове хоҳари ман будро ҳамин канале ки ҳозир эфир кардагим будро подписаться ки 300 шава. Боз бана ман бугмира. Э, Ҳалима, ҳамин канали Увайс будро. Вахдо соат Сообщество як будро. Охирон видео мондагим. Ду гудака суратшона намурав. Кандай бир рафта я симаки дига дора иҷо. Фаҳмидӣ? Не, я симаки. Ссылка канала наёр. Ссылкаи видео биёр талха. Охирон видеои канала аю канала ай судай сетаяга. Амирҷон чӯ пачақ сард дахӯри ту ба унамихе пачақ лачақ нашавӣ. Оту Ва намихе пачақ нашавӣ. А раҳмат Афанди агану кати талх. Брусли як ба як меброя ба Брусли стойка мегира. Ая мега афанди мега холи ҷанг накардем киҷо очата файрод мегирем. Айма я та бугум. Зиндагӣ раҳмат барои ссылка. Я та бугум ранги мужикорӣ. Айма камкам ба маъние не ки. Ба маъниҳои бемаънеш? Ба маъниҳои зур. Зур гуфти, значит худо зад. Телефони ман тасб карда ба худо гарм шуда. Канал канали вай барои аввай гарм меши, вале хитам гарм меши касе хунук хӯрдагӣ бошад. Аво ман ҳар рӯзам хӯрдам. Канала ман дорам мега биня бор мужик. Чи чанд мепӯшӣ? Биня бор. Мужик. О мужик. Яка. И чилда ҳазора канала ай куҷо ёфтагӣ ки активиш чени 100 подписчика нест? Э, ами дадасти кӣ буд бо вай кардам гирифтамша. Вообще просмотров ноль ай. Охи истифодааш набуд. Хай ам ягон видео намепартоиш байнда холӣ намонад. Оли ҳамун канали кирам харидагим дар даст ма китоби дардай ку. Уш чанд подписчик дорад? 152 ҳазор. Э, вора истифода набарӣ чорш мекунӣ. Э, вай ба худо оли ссылкаша роид мекунам вай активш дар миллион ая бача. Ага и канали ман най мега. Дидӣ? Э канали яй ман охи чо мекунӣ хеле актив надорам. Мемири гири амиҷада Марьям. Э, ба фикрам 42 ҳазор аккаунт дорӣ ба худат да худат подписаться кардаӣ. Не, ба худо ҳамун китоби дарда як бор бизан бин англисӣ қати Амирҷон мобайниш як дилак дора. 152 ҳазору чанд қа дора. Кадоме дора ҳамун китоби дарда биёрам инҷа подписаться кунам. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, виҷдон сози тинҷи саломатиёт хубай ҳастӣ дар ҳамин ҷо? Чӣ зиқай бо? И зиқай ман ссылкаро вай накардам зиқ шуда. Марьямҷон салом. Пазарка сразу. Хегиш чиай бо? Хуш омадем гуфтанӣ буд ки хег нависе. Гумаши маро яке мешавӣ пайдо, яке Амирҷона намебинӣ, девона меши ай ҳамаи ҷо. Ина китоби дард, китоби дард. О, ана миай. Чида ягон наскитон падарка накардан чи имрӯз? Зиқен. Э худо ҳамата ай зиқӣ паноҳ дора, э даф шавен зиқӣ накунен ки ҳами як рӯзи дига умртон мондагӣ ҳаст ё нест. Ё нотуғри Амирҷон? Ай гапҳо дар рӯи китоба. Э и кира танҳоро мегӯм ба фикри ман бабулия нигоҳ мекардагиш мурда чи бекор монда чи гиря дорад. Зиқ барои ҳаёттон нашавен, зиқ барои боигариву камбағалитон нашавен, зиқ барои ҳамун вақт шавен ки ҳама ба калимаи шаҳодат мура, як зара имон баракатиш. Алайкум салом. Чӣ нест? Мадама, мадама. Хуш омадед ҳама каса. Эркачаи дадаҷонаш Алайкум салом. ва алайкум салом. Хуш омадед ҳама каса. Ҳамаро калид метиҳем вақте ки биромадан мегирем як ҷепси мекунем айхӯром. Иними кияй ку эркачаи дадаҷон шай ку Амирҷон. Аҳа. Одноклассник дам иними вай шай. Чиш? Иними картинкаш ничайно яке биромада да я лента. Э, не чоршон мекунӣ ака. Азоби зиндагӣ Имрӯз калид надошта. Азоби чӣ? Азоби виҷдон калид надошта, калидш додам. Мегам ман чанд бор одноклассник надорам. Хай, значит дига одам буда ё ҳамин картинкаи хитай, ман якҷо медонам. Картинкаи бисёр ази ҳама мемонад. Мариямҷон, ман ғайри очаҷонам ки дига суроғ мена. Рост неки. Эркача анаҳа шукронаи Аллоҳ соз. Инеми ад ада а чӣ нависагай? Мадамай чиай Амирҷон? Мадама. Мадама. Не, не, Э, вай дига назиф. касай, вай калазарда. Инаи ачкарик бо биромад боло. Ачкарик хуш омадӣ. Мужик? Мадама бисёр ман да зиф одам медидимш неки. Мадама кияй неми. Э, мужик. Э, зиф одам бисёр мегашт. Мужик? О. О. Чё? Ни. Акай Закариё да куҷое фаҳма як духтар сайтша медоне дар рав гӯшош боло мешавад. Трам ачкаре ки э майлове Сибира да ту бахшидем мо омадем аки Сибира ай худат ош чава. Сибир. Мариям куҷо шудӣ? Меомадам мегам. Шаш нафарен хуш омаден. Жадный нашавем, бигирем, бизанем, лайк кунем, канала поддержка кунем. Зан сини шавҳараш мардакҷон мардакҷон нав телевизор тамошо кардам дар як қишлоқи Африка мардҳо заношонро мефурӯхтиянд. Агар худмон ҳамуҷа зиндагӣ мекардем, шумо маро мефурӯхтен? Мард э не занакҷон, ман тура Ман падарка тура мекардам. падарка мекардам. Э, аки принципиально наравен эркача хай хоҳармон. Ма гуфтам ки картинкаи ҳамхела ай пеши ма биромад. Ман нагуфтам ку иминои ҳамиай. Э, иён дигар ранги муфаттишоворӣ. О, ҳамин Гуфтор савол дорам. ҷавоби личный дорем, бире дар личкатон гап занем, монен чахчах кунӣ. А, Амирҷон? Рост, рост. Ман инҷа фақат нависагиҳоеро нигоҳ дорам, ҳеҷ интереси нест. Пачақ бинависа ки дари ай хандидара. Эркача арӯстай чӣ? Мужик? Ки? Эркача аруси Закариёй чӣ? О. Ҳа, душава фикрам. Ай ки ва. Эне акма тана мегирам. Афанди гуфтай ман духтари подшоҳа мегирам, хонагиёшон мегӯянд ки подшоҳ туда духтар мета, мега кор 5% ҳалай. Мегам чӣ хел 50% ҳалай, мега ман розиюм ку. Э мужик, вале ма ку афанди афандиё ки ту гуфтай чӣ ку, вале ман дар ҳамин канал худам мегум ин афандиёро добавить кардан мегирам, мегум авторский прав ай мужика. Ссылка канали марам парту акам. Ака, ман медонам дар инҷа бугум мегиран каналта махкам мекунам. YouTube. Не, не, чу ума хуш омадӣ додарҷон. Сӯзи ума мемри барвақт биёй, ҳамаи духтаро омадан бир рафтан, қачишон ҳолпурсӣ мекардӣ. Хуш омадӣ, ума. Шукронаи Аллоҳ соз. Аллоҳ ҳама вақт соз бошед. Хай хоҳарам, касе бошӣ набошӣ, мадамма хуш омадӣ. Ҳазор раҳмати калон барои омаданат. Не ки ҳамин номотона як бало кунед, ё ягон кайфарик монед, ё ягон ки чизи дига че ма ин хеле мая мадамма ё ки мон. И чӣ номаи мадамма? Ҳамира маъниша пурсиш намедонам оли. Мадам боша хай ҳо духтараки фасонаки хишроваки ина хелидораку хеле. Инам мадамара ма. Мадама? Духтара чо мекунӣ? Духтара хонат мебарӣ, насиҳатат мекуна. Чо мекунӣ? Ки мега духтар Ки мега духтар чикор мекунӣ? Духтарат номака. Амирҷо, Амирҷо. Чақчақи чақчақи дидӣ чӣ мега? Ки? Марьям, дар боло кияй гап задест? Мужик акай Муҳаммад сеюмгиш кия? Сеюмгиш, сеюмгиш Амирҷон. Падари YouTube. Ҳамон каналам гум шуд Амирҷон, ҳоле ҳуй мекунам бега. Кадома? Падари YouTube буд ку? Чӯ навистагиёт набаромадест ай мужик? Набаромадест аст? Не, кадоме Монголия роид кара чӣ? Акай Муҳаммад. Клип дорум бо. И мадама, и вандама мега гум шена инҷа. Чӣ мега? Намедонам вандама солаш чи одами навай чи одами нав боша. Э хай ҳичиш намегум Амирҷон. Бовар кун. Дига изо мекашӣ ҳамин як зана як гап гав зани ба худо ана ҳамун рӯзе ки сабо ҳам хеле ҳамун гапу чах кард дига ба худо. Охи Марьям, я тавча наёфтем ам ютубда. Ин михел шу ки охи? Очай? Я ягон кас дига. СМС ма рафтестан ку? Кани? Э бидай мужик, это шутка бидай хай ман шӯхӣ кардам да. Фақат шумо шӯхӣ мекунӣ. Отаҷон, отаҷон, бидавен тинҷиай бачам, очама мар мор газид ва баъд мора дар куҷо гур Эркача хаб кардӣ? Ҳамин ки гиҷо шуд? Марьями дигарӣ хаб кард шута. Боло да чанд кас нишон додиста? Боло да 34 одам. Мешавад тинҷ, ун вақта тинҷи хуби саломатиё зура. Ана 35 одам шуд. Алҳамдулиллаҳ соз хуб ай. Не, серьёзно, чанд кас ай боло да? 35 кас мон. Одамои пешина ва фикр ми кургоро нав дидиста идеонавра. Мужик даф 37 нафар шуд мужик дафа ба и гапот. Ва ҳамин чор девонаи ҳамин круги худмона дидиам ба фикрам 30 нафари дига нанавистистанд. Ин мега ҳафт кас ай чӣ хеле шуд? Марьям 30 каси дигаша киҷо карӣ? 30 каси дигаша киҷо карӣ? Ака. Ака, ака ҳафти гуфтагӣ ака ҳафт каси гуфтагӣ ту қатъию 30 нафари дар ёд мешавад 37. Ана нав ёфтия. Чира бихон? Математикаро хондагӣ нестем да? Аки ёра то кай ёд тием, Амирҷон? Манда медонам охина Ака маҳат ҳафт смс қатъи бихон. си дар ёд мешавад 37. Кани, той кари? О, Коли биём нестай ку? хеле неста. Дар WhatsApp? Не я, инамиҷо. Шав соат мега се танҳо. Бе ака Муҳаммад баланд бихона. Шав соати 12:00 буд, як смс омад: ҷон, агар хов бошӣ, иқа ай ховат роҳӣ кун, агар хандидаста бошӣ, айқа ай хандаат роҳӣ кун, агар гирья доштаста бошӣ, ай гирьяат роҳӣ кун. Баъд ответ додум: дар туалет. Тавба. Рафтам. Да ҳамин касалим ҳам хандидастам. Ай, як каси дига биромадаста, ки боша? Закариё. Мужик? Кадоме буда, гаранг буда, баъд намега ки ай бумага диқароӣ кард. Ана ҷура дидӣ? Ана ин ҷура умный одам мегӯянд. Ҷиҳан, хуш омадӣ. Мури мужик. Ёку Закариё, тинҷи, хубӣ? Хубӣ? Ҳеҷ неомад, чокай хубӣ, саломатият созай. Духтаҷон, дар куҷо кор мекунӣ? Бача дар аэропорт. Духта о буғал чӣ бухулумшае ба мазак, дар куҷош кор мекунӣ? Бача дар мӯча ноф мефурӯша. Духта гум шае урод ба мегум чӣ. Карайҷа кӯча буд. Хай, короче, охири да. Э, ҳамин Ҳайдаралӣ куҷо шид? Ҳайдаралиам боло даштаги ака. Ҳайдаралӣ куҷо шиди, ҳаминҷа поён фуро? Ҳаминҷа да як яке гап мезана. Ин ҳами ранги эркачай. Ҳаминҷа хаб карда. Яде савол шуд. Виҷдон, биё. Як савол ҳам да чӣ ба саволи маро намеёвен? Чӣ савол буда? Ҳамин духтара чапагиш қати кашол кунӣ, дар чӣ монанд меша ай лингош? Ба қурбақа. Қурбақа. Не, ҷура чистона кове ёве, касе ёв дар любой эфирум ҷавобша гав зана. Ман ягон бор кашол накардам, ки вариантша бугу, мунда шава. Медонӣ? Мумкин ки мирх шава ки. Не. Кашол кунӣ, айлингош сараш поёнӣ. Ӯ чиз пашти дар хонаи ҳамат ҳаста. Ина як секундкаша гуфтум туна. Ин гапи бемаъне нест. Афандиёра бихон, ака. Э, мужик. Касали духтар мега. Беманам. Хафанди. Бихон. Як рӯз афанди кӯзара бачааш дод, як шапотӣ зад, мегӯяд: кӯзара нашикаста об ёр. Занаш қаҳр мекунад, мегӯяд: чӯва ҳоли кӯзара нашикаста ӯро зади? Афандӣ мегӯяд: баъди шикастанаш задан чӣ фоида? Ана, агар не, ҷиян, ту ҳамин ҷаи маълими зури хондан гир, ман камтара кор макунам. Ана иша бихон. Касали духтара мега: алафҳое ки ма да фурӯхтен, ягон фоида дорад? Духтур мега: конечно, намебини, ина мошин харидум, сумдор шудам, ба қарибӣ бачама зан метиҳам. Э, гӯш кунед, на говда монандай, на швабрда, на ҳайвонда. Вай чиз майда як чизай дар хонаи ҳамат ҳаста. Чия, майдакай калонай чия, ака? Ана иша бихон. Духтара кашол кунӣ, мегӣ? Э, мега, на хона иҷа. Кани ҷавобаш духтара кашол кунӣ мегӣ ҳо ҳам хеле кутесай ку апай Марьям гул да монандай мега. Не. Ҷору да асосӣ гири монанд мешавад, ки ҷорурам нест. Як мардак дар хурдан апаш апа шаш сам. Ина дидӣ? Лове мега ё пишак ё муш. Э ака. Ака ма дамира бихон дигар намекунам роҳи. Ҳамин паслени чӣ ма бихон намекунам роҳи дигар. Ҳамин ханда хати ҳавая? О. Она мо филмша мега ку як мардак. Бес як мардак дар Хуҷанд апа шаш самбусан бите шишта тиям шишта тиям чӣ мегӯяд шишта тиям шишта вети хез тез. Мужик мужик меха афанди гӯ афандиро ёд додай амашаку. Не афанди меха доли майда бехелгӯиро. Дар кадом эфире медромадӣ афанди гӯя ки на мужик дастша гирифта. Халтаи чакарам нестай. Э я саволи дига додум мужик. Э Амирҷон, я бояд дастати дига савол додум, гуфтум валаса валаса середина колбаса ким чӣ фаҳмидан? Гап ҳамира кор кардӣ нафорид бовар ки. Ира ма аки чиз бигӯм ака Муҳаммад? Кира? Марьяма. Э мужик. Куҷо шид аму гудаки ноболиғ куҷо шид? Наметова дига. Аму чӣ буд номаш? Меха. Меха? Ӯ ам амро арӯсои ту боре изорош алиш кард ки чӣ мекунад? Дар дига эфирҳо? Хак ман намедонам. Гапша дидӣ ака Муҳаммад? Ака ман рақаби чӣ хел гап занам? Ирӯз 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 рӯзи хафакунак нест ака. Ахи ман ина рӯзи хафакунак ам гапша дидӣ удалить кай гапша? Ҷавобша биге. Не, ой ман наметавонам охир ҷо удалить кард. Ака биге ҷавобша саг набудай, пишак набудай, мушча набудай. Чӣ будай ага не? Ҷавобша ков ё ҷавоби чистона. Намегум. Капилка нест? Ман бугум чи капилка нест? Ва оче тай куҷо медонӣ? Капилка присума. Капилка рост мега Амирҷон. Не ака. О. Хеле капилка аки капилка присума ёр агар саркалапо кашол кунӣ акисашон як тин намепарад. Ту нафаҳмидӣ ин гап бо маъне дорад, вале ба мегуму ҷавобша дар инҷа мумкин нест. Марьям гап та удалить ку. Э кадом гап шояд? Капилкаро овезон кунӣ тангоот мерезад дурунаш. Намереза ва ту шумо давомша нафаҳмидем. Бача капилка сад намуд мешава охи. Не, ҳамун як намудай Амирҷон хушрӯ фигр ку. Бача ҳамун баклашкаро мебурем болошо маҳкам мекунем мешава капилка. Не, не, не ҷура капилкаи асосӣ. Мегирем оғғанӣ мекунем сварка. Амирҷон? Чӣ кардӣ? Ҳамин мор кия? Ҳамин кие ман? Соати 4 дар Москва мега барф мезанад. Амирҷон як бор бихон. Фаҳмидам, фаҳмидам. Э татаг. Короче. Фаҳмидам. Тамом қабула. Тарсидам гуфтам. Чӣ дорум аки чӣ хела эфири запись экран дорум яке мебинам. Ин мадама чӣ қаболо нигаҳ дора? Ин гудак ба фикри ман черепное давление. Черепное давление? Ой, ба фикрам ҳамтарӣ дора. Ира бекумам бин черепное давление и ки буд? Мадама. Бия хабараш бигир. Кума хабараш Охи моро гирам? Бо намебинӣ. кадома Мо 36 та. мега шуморо Ӯ? тамошо дорам. Моро гӯш мекунанд, тамошо не, моро як ҷо мебинӣ ту. Амирҷон? Ҷапон Дар ватам. Дар ҳамин рӯзи 8 март ҳам дурӯғ мегӯй. Амирҷон. О, ака. Дидӣ? О, хондам. Туғрӣ буда? О, роста мегӯй. Не, натури охи ба худо. Не, на, охи чӣ кам. Чӣ хири сар соз шава, як чиз мегумад, як дору ҳаста, мери айбери қалоя миёвӣ, ба ҷои кофе тайёр мекунӣ, якта мезанӣ, мезанӣ, хова соз мешӣ. Лове. И кадом аст? И мадама и қайдга чӣ гап мезана, и қайдга чӣ? И ба фикрам гишна. Дафша қадиам афандиёт. Ами Лена куҷо шид, Лена? Э, гиҷо шид, ака муҳа нега бардорам. Чира бардорам? Закариёро бардори боло. Да. Бардор Закариёро дар поёна. Боз мегам мардаком биёя. Чандта мардак дорӣ? Э, ака. Чо кардӣ, ака? Ака. Закариё кучак Акаи Муҳаммад. Не, бар рафту. Э, нами намо ки қати гап зане, нами бени кайку акай Амирҷон. Русиро медона, арабай. Чӣ бугум уро? Ягон чи хушомадед кинеша, ҳамҷа ма рафтум мардумша бечорара. Штайда ҳамҷа ва би мара мушапа кардам поёнда. Чанд қайка айки айленаш обрӯ гирифтем бо навбатиш. Лена, Лена да ҳаму эфири ма буд, саҳар омадагам гуфт эфири пиёна чия як салом этия, салом шаҳлек мегири, гум меша, бо мебиё, мегам ма хафаем, чӣ бало дура. Ва бача и Ҳа, мужик. Дударум коммент. А, дударум комментария мондааст. Мужик, ма бас мекунам афандира, ҳозирам сар кардист ку. Ин мадама чӣ боло аки нигоҳ дора? Ин одам ҷин дора ба фикрам. Мардакора бугу мора биёра як ҷони якташ. Форсӣ гап зада метуна? Ҳо, гап зан, қатиш метуна гап зада. Ай, ҳамун асли Нурия ки ҳамун? Э, вай ҳамаш гуфтан мегирам, хеле хафа шудан мегирам. Аҳамият натешуна. Кира мега акай Амирҷон? Кира меги? Ҳамин Нурия ҳамун. Не, вай Нурия нависага куни ку. Не, не, я тавай никш ҳамун Нурия нависага ку. Э, ин мадама ҷин дора. Ин мадама ара бичи нависакша салом. Нав салом нависиса. Не, уҷа пурсид ку мега форсира, форсӣ гап зада метонам. Ман наметонам. Телефони кадоми занг зад? Айма. Акам, ака Амирҷонам хеле овоз дора. Айма занг намезанад, айма вибратсия. Э, мужик. А. Чо кар эфира кишти гуфти ози эфири боло бурак мекунем, дига зине ки гири. Бовар ки намедонам чӣ кор кардам ки э дар баъза будам дига ами эфир кард, дига эфири биромадам. Хона омадӣ озиба? О, дар хонаям. Бикаш сарамон хоб занам. Ту бояд эфири ма бироӣ. Кияи салом навистестай? Мадам айни пирам араб айку духтараки араб овард мешавна вай би ам я шиш тай хападан за какриё нависта ай ханда рафта смайлики муш ямуш мехиди мега гап зани қатиш худоҷони гапмонтон бошад ина талхак рафт. Кани охири ма бинумуш талхак беста кани иҷода нестай ку араб ягон араба надидестам. Болора биён авай араба яка ник безник айку не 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 болора бия та безник айку на безник иҷа ягон каса ма надидестам. Навистаги апай Мариям аби болора би лимон дори хурда би навистаги айку таги авая би боло да навистаги айку вай навистаги аю муштаки ханда авая меги. Оҳо ана араба якавай канали ма дабуд ма ссылкара бурдум омада ҳеч катиш гап набудами ҳози. О мефаҳма кам кам мефаҳма ака о. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи табарак ва таала марҳаба алф марҳаба. Агар ҳамиҷа боша гап занам. Нест. Ака чанд кас аз дар эфир? Дар эфир 4 кас мо. Худоҷон зинда нигаҳбонтон бошад. Куҷо рафтӣ? Ма кӯя то бихӯрам поён чарх бизанам бо мебирам. Не, морам алҳамдулилло мусулмонем. Араб ҳастанд арабое ки ваян охи натури христиананд, ай тарафи Израиланд, ай тарафи Африкан бисёр ҳастанд арабои христиан. Арабӣ гап мезананд, о луғатул арабия мега арабӣ гап медонанд, не ки вай гап мезананд. Чӣ ном дора? Христиананд чун. Акай вай? Ав. Карчи ҷон. Чикор мекунӣ? Э, ура та ҷон. Эй, брат, чикай ру? Молодец. Мегу молодец. Чо бирем я тамошо мужи? Я тамошо бирем мегу. Хеле даф шав гиҷо мери? Ягон природа. Ягон природа бирем ку. Аху природа тоқа чида мерай қатима? Ма тра на бар ма хун тоқа дига природа мерам. Корот ба природа? Ха, ки пай корои хеле чо намешава. Эҳтиёт ки боз запись экран накунам партому дар каналу. Не, ака канале маро намедонӣ бо? Э, ба номи Алло, аммо одамое гуфта будан намеоӣ, ҳам хеле ёфта будам шумо ки ӯ лента да бомадан мегирам. Амирҷон гап зан чӣ мегӯяд? Не, шумо меоед, ма шумо против нестам, шумо ҳамаи чиро меовед. Хеле дар шумо гап надорам. Ма дар ҳамаи ҳам каналҳо подписаться кардем ба аккаунтҳои дигарим. Як гап бугум? Ҳама каса ҳазор раҳмати калон, ҳама каса хуш омадем, ҳамата ҳамчу брат, ҳамчу хоҳар апа дӯст медорам. Як чиза бугум тона ки худо нигаҳбонтон боша. Короче, хуш омадем, ака даф кунем худона. Ман ҳамамира жда доштам. Ман ҳамамира жда доштам. Ман эфир кардани нестем? Не, ман яка дафка ютуб. Оли дау девонахона, оли дау девонахона зангтон мезанам. Агар хоб набошам мебардорам. Ҳозир дар ватсапи девонахона занг мезанам. Майли хак ма бидаром. Гуфтиам. Майли худо нигаҳбонтон боша, ҳама каса хуш омадем. Афанди мужик гуфт ҳамҷа будам. Маъ салама. Ҳама каса дар амони худо бошад.